Салом дӯстони азиз, ҳама каса хубен танҷин. Як хонаи фурӯшӣ срочна хона дар Данғара қарор дорад. 16 соти қай. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Видеода мондагем ҳамаша чӣ хелай иншоалло бинену хулосатуна бе. Номеро дар рӯи экран ҳаст. Гиреду занг занед, ҳамсӯҳбат шавед. Ина ҳайдар медрӯй. Ина ҳайдар медрӯй. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина гирд вара ва круг маҳкама. Ина акаҷон. Ба симинблок ва круг маҳкама. Ина баня, ина кухни. Ина як хона. Ина ду хона. Иш ҳам хона аст. Се хона аст. Акаҷон. Ина ин меҳмонхона аст. 5 ба 3. Ина калдория. Ина калдория қадаш. Ин хонаи дуюмаш. Исбенатовен. Ин хонаи майдаҳак. метавонед нишон хона кунад. Ин хонаи дуюмашака. Гирдвара ва круг маҳкама яка. Я ва таплотай 6-7 моҳи тобистон меявуш. ҳоҷатхона, уштабахона.